маркази хайру эҳсонро кумитаи маҳаллаи ваҳдати шаҳри хуҷанд ба хотири он боз кардааст, ки сокинон ба он ҷо ашёи рӯзгор ва либосҳое ки ба он дигар эҳтиёҷ надоранд супоранд, то сокинони эҳтиёҷманд аз онҳо ройгон ва беминнат истифода баранд. дар рӯзи аввали боз шудани ин марказ, рӯзи 7 апрел, дар толори хурди он либосҳои гуногуни кӯдакона ва мардонаву занона бо шумули пояфзолҳо барои гирифтани афроди эҳтиёҷманд гузошта шуда буд. Як дусе либосҳое ки дар хона бекор меистод овардам, ки ба касе лозим бошад бигзор гиранд, истифода баранд. Мебинам садои шарқ ҳам овардед? Ин китоб барои пешбудии халқ, барои хондану як чиро омӯхтан ёрдам мешудагист. Либосҳои мактабӣ овардан мумкин будагист ба инҷо, барои одамо кӯдако мачаҳо ёрдам мешавад. ин нахустин чунин марказ дар шаҳри хуҷанд аст, ки аз сокинон ашёи дасти дуввуму нав қабул мекунад ва дар ихтиёри сокинони эҳтиёҷманд мегузорад. ин марказ дар назди кумитаи маҳаллаи ваҳдати шаҳри хуҷанд ифтитоҳ шудааст. имрӯз мо расман кушодем нуқтаро, лекин қаблан 43 нафар инҷо сари либоси мардона, занона, бачагона асбоби анҷоми рӯзгорро ода спурданд. аз онҳо 25 нафарашон 25 нафари сокинони шаҳри хуҷанд, лоҳи ҷаббор расулов, бобуҷон ғафуров омда гирифтанд чизҳои лозимеро. аз он ҷумла имрӯз оварданд, DVD оварданд, тюнер оварданд, телевизор оварданд, чангкашак оварданд, мошти ҷомашӯӣ. вақте мо дар ин марказ ҳозир будем, сокинон ҳамроҳи фарзандони худ барои дидани ин марказ меомаданд. лоиқи номдор аз мо рафт, мояи ифтихор аз мо рафт. ҳозир дар инҷо дидам, ки маълима овардан ин китобҳои шарқро ва ман бале садои шарқ маҷалла, садои шарқи маҷалларо ба ман маъқул шуд. як манам гирифта варақ занам, агар маъқул шавад хонда бо озгар ода биспурам. маҳаллаи ваҳдати шаҳри хуҷанд ҳудуди 5000 сокин дорад ва ба гуфтаи масъулони ин кумитаи маҳалла 300 хонаводаи он камбизоат ҳастанд. дар умум дар вилояти суғд ҳудуди 20000 хонавода ба ҳайси камбизоат ва эҳтиёҷманд расман ба қайд гирифта шудаанд. дар маркази вилоят шаҳри хуҷанд ҳудуди 1600 нафар оилаҳои зери мизони фақр ба сар мебаранд.